Аъузу биллаҳи минаш шайтони роҷим. Бисмиллаҳи роҳмани роҳим. Дарси панҷум: изҳор. Ҳарфҳои изҳор чанд то ва кадомҳоянд? Шаш то ва инҳоянд: ҳамза, ҳо, айн, ҳо, ғайн, хо. Изҳор чист? Агар баъд аз нуни сокин ва ё танвин яке аз шаш ҳарфҳои ҳалқ ояд, нунро изҳор, яъне равшан карда хонда мешавад. Ин шаш ҳарф ҳарфҳои ҳалқ ҳастанд. Дар ин ҷо мегӯяд, ки агар баъд аз нуни сокин ва ё танвин яке аз шаш ҳарфҳои ҳалқ ояд, мо нунро изҳор, яъне равшан карда мехонем. Хоб, нигоҳ кунед, дар ин ҷо баъд аз нуни сокин чӣ омадагӣ аст? Ҳарфи хо. Ҳарфи хо чи аст? Яке аз ҳарфҳои изҳор аст. Пас дар ин ҷо мо нунро равшан, яъне изҳор мекунем, яъне мин хавф, мин хавф. Хоб, мисоли дигар. Ин мисоли нуни сокин буд, ин бошад танвин аст. Ро ду пеш дорад. Баъд аз ду пеш чӣ омадагӣ аст? Яъне баъд аз ҳарфи ро чи аст? Ҳарфи ҳо. Ҳарфи ҳо чи аст? Яке аз ҳарфҳои изҳор аст. Пас дар ин ҷо мо чӣ кор мекунем? Яъне дар ин ҷо мо изҳор мекунем: ғафурун ҳалим, ғафурун ҳалим. Мо гуфтем, ки танвин нуне аст, ки мо намебинем, аммо мехонемаш. Дар ин ҷо танвин аст, яъне ғафурун ҳалим, ғафурун ҳалим. Ин боз дар ин ҷо ҳам боз мисоле аз танвин аст, яъне ки мо инҷа изҳор мекунем. Дол ду забар дорад, яъне танвин, ва баъд аз он чӣ омадагӣ аст? Ҳарфи ҳамза. Дар ин ҷо чӣ кор мекунем? Инҷа ҳам изҳор мекунем: абдан иза, абдан иза. Ин яъне мисоли дигар аз танвин буд, яъне вақте ки мо изҳор мекунем. Ва дар ин ҷо ҳам мо як мисоли дигарам боз аз нуни сокин мекунем, яъне барои шумо нишон медиҳем. Нигоҳ кунед, дар ин ҷо баъд аз нуни сокин ҳамон хо омадагӣ аст. Мисли ҳамин дар ин ҷо ҳам мисол мо нунро изҳор мекунем: мин хавф. Иншоалло, умед дорам, ки дарсро фаҳмида бошед. Ҷазакаллоҳу хайран ва баракаллоҳу фикум. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.